Как раз холи индийскиram набучит ва мо метонем видеоро давом диҳем. Ассалому алайкум, номи ман Некрузшоҳ. Дар видео нишон медиҳем ки чӣ хел правилно, чӣ хел туғрӣ жалоба бизанем. Жалоба ҳам дар Telegram, ҳам дар Instagram. И жалоба задан яке аз чизҳои беҳтарин, яке аз чизҳои даркортарине ки ҳам мо возможно аст ки рӯи савоб мегирем барои он ки дигар одамо ҳамин чизҳое ки безебе ҳастай, чизҳое ки фребе ки ҳастай дигарҳо дида наметавонанд. Биёй як бора нашод прямой эфир дар YouTube ҳам ҳастай. Мо мебинем ки дар оҷи қартабозӣ чим чизҳои дига ҳам хеле мошенникиҳо ҳастай. Ҳамаи меро мо нишон медиҳем ки чӣ хел правилно жалоба мезанем. Видео тез меша барои он ки дар рӯзи баъд меша агар тез накунем барои ҳамин биёин сар мекунем. Аввалда нишон медиҳем ки чӣ хел дар канал публикатсияи каналда жалоба бизанем. Аввалда ҳамин шумо дар канали ма жалоба назанед. Медроем мегирем гӯё нами публикатсия. Шумо дар ягон канал медроем ки нами публикатсия дорад, дурунш чизо дорад. Чӣ кор мекунем? Як бор дар болош меҷиқе ҳуй метиҳем, меҷиқе местенею, меҷиқе ҳуй метиҳем, инҷа пайдо меша пожаловаться. Инҷа чанд намуд чизои пожаловаться. И уже насилие гуфтаест ки ягон чизои ҷазир, ягон каса задеста, ягон хел чизои безебе ки ҳаста ҳамира меҷиқе насилие мешавад. Дуюмаш аввал якумш бигем спам и вақте ки ягон чизо чӣ хел ҳар хел публикатсиё тез кадест, яъне хел каналҳо ҳастае ки медрои як чиз повтор шудаан мегира, ҳавоя спам мекунӣ, ё ки як хел ҷое медрои ки ҳар хел рекламаҳои бемаънӣ ҳавоя меҷиқи спам мекунӣ. Сеюм мерем ира хай метавонам ҳеҷ ҳам нагӯм. Як хел ҳаромо будиан ҳамҷа мада гуфтан ки каналҳошон ҳастае ки ҳама хел чизо мепартоянд. Уҷода меҷиқем ҳам хел мира меҷиқем дар болош. Чорумаш хайшам ина гуфтагии худаш ма ҳеҷ нагӯм меша. Панҷумаш и ҳамон каналҳое ки одамое ки суратҳои дигароро мепартоянд, рақамову контактову даниёшонро мепартоянд, ана меҷиқидан дар кор. Баъди хайшам ҳечи намегӯм, худтон фаҳмиден и другоиша другоида меҷиқен инҷа ягон чи навистан дар кор. Мисол чӣ жалоба ҳамин чиз, мисол чӣ шумо дар чӣ диден дар ҳаминҷа ки ҳамон жалобаро метиҳен. Ҳар чӣ қадар одами зиёд жалоба занад дар ҳамон публикатсия, ҳамон қадар тез мебинанша. Иниш як намуди дигари мошенничество ҳастае ки ҳозир устоди моро мисол чиз кадестиян гӯё публикатсиё биромада дигар чизо аки уже дар каналҳои ён биромад ки ё мошенникан, но шумо нигоҳ кунед чӣ кор кардан дар кор дар ин момент. Се нақта меҷиқем дар Инстаграмаи дидестен пожаловаться на рекламу меҷиқем поёнда инҷада пайдо меша ҳар чизо. Обман, мошенничество или выдача себя за другое лицо меҷиқем инамида. Мошенничество или обман, выдача себя за другое лицо меҷиқем диюмишда. Дидестен фальшивая поддержка знаменитостями, поддельный рекламодатель ҳар диям ё мешава. Мисол мавзӯи иҷа знаменитостае ку меҷиқам диюмша ина ҳамин чизо биромад. Ягон кас намебина ки шумо жалоба заденша. Фаҳмо ин чиза дар ёдтон гирен. Ҳеҷ кай чизо фаҳмида наметавонад. Любой вақт метавонед любой каса жалоба занед. Дар ҳақиқат агар ҳамон чиз дурӯғ боша, чиз боша, оя қабул мекунанд, шумо на плюс мебинед, на минус, но ихе гирем. Шумо плюс мебинед ки ҳаром як чизи бада ай байн бурден. Сабмит да меҷиқам. Тамом дидестен инҷа казинои заноси онлайн чунчи чизо ҳамиам мумкин нестай бачаҳо. Накунед, нигоҳам накунед, лайкам намонед. Унҷо ҳастае дигаш билет фурӯхтесай, унҷо дигаш ҳастае карта фурӯхтесай, карта бозӣ дорад, чун чизо дорад. Мумкин нест бачаҳо. Ай ман нишон доданд, ту мекунӣ намекунӣ, усиш ҷума задагӣ. Немҷаша гуфтам ҷои маҳқулам буд. Чӣ кор мекунем дар ин момент? Се нақта тарафи боло, дасти рост боло, се нақта меҷиқем. Пожаловаться меҷиқем. Як галат чизо мебурем, дар инҷа чӣ кор карда метавонем фақат спам или ложная информация ё ки ложная информация мекунем. Ма чӣ кор мекунем дар инҷа? Меҷиқам дар инҷа спам или ложная информация барое ки казино мумкин нестай. Пожаловаться мекунем. Тамом. Причинаи шумо ҳамин хел меша. Агар ки мега ки ҳамин ҳамон хеле боша, ҳамин видео, ҳамин прямой эфир удалил чӣ мекунем мега. Шумо ҳар чӣ қадар одам бисёр ҳамин хеле кунад, оё мебинанд, ҳамон қадр тез удалил чӣ мекунанд. Закрит мекунем. Тамом. Медонам видео чёткаи бад буд. Ҳатман дар канал подписаться шавен, реаксия монен ва агар тонистен Telegram премиум дошта бошен, голос диен.